конференсия бо иштироки доираи васеи табибони байналмилалӣ роҳандозӣ шуда собит намуд, ки дар самти муолиҷа, пешгирӣ ва истифодаи амалиёти муосир имрӯз табибон муваффақ гардиданд. Елена Полякова, номзади илмҳои тиб аз Федератсияи Россия, ки дар яке аз бонуфузтарин беморхонаҳои ин давлат фаъолият дорад, қабл аз иштирок дар конференсия дар маркази микроҷарроҳии чашми вилоят аз фаъолияти табибон ва муолиҷи беморон шиносоӣ пайдо намуд. Худ низ бевосита дар ҷарроҳиҳои мураккаби чашми кӯдакон ширкат варзида, бо истифода аз малака ва таҷрибаи кориаш барои кӯдакони бемор шифо бахшид. Ӯ иброз дошт, ки шароити мусоид имкон додааст ҳама гуна бемориҳои чашм дар ин марказ муолиҷа карда шавад. Провели такие сложные операции, как глаукома при наследственном заболевании, таком как аниридия, хирургия косоглазия и различных других заболеваний. Такое сотрудничество, конечно, укрепляет дружбу между нашими народами. У нас и так теплые отношения, но, конечно же, я думаю, что это, безусловно, для укрепления. дар доираи баргузории конференсия намояндаи раёсати тандурустии вилоят сухан намуда иброз дошт, ки рӯи кор овардани чунин як ҳамоиш барои ҳалли муаммои бемории чашм аз ҷумла катаракта, бемории шишаи чашм яъне гирифтани парда, глаукома, кудурат яъне баланд шудани фишори чашм ва дигар намуди бемориҳо кӯмаки ҳамаҷониба мерасонад. дар ҳамҷоягӣ табибон бо истифода аз таҷрибаҳои пешрафта мубодилаи таҷриба намуда, баҳри боз ҳам ноил шудан ба дастовардҳои назаррас минбаъд ҳамкориро идома медиҳанд. مبادله عملی طبیبان ناویگری سوها در جمهوری ازبکستان، قرقیزستان و فدراسیون روسیه و وارد نمودن اصولهای نو معالجه در ولایت وابسته میباشد. طبیبان ولایت کوشش میکنند که ناویگری اصولهای نو طبابت را به ولایت وارد نموده برای بهتر کردن سطح صفت خدمترسانی طبی به بیماران چشم خدمتی خود را رسانند. тавре иброз гардид, дар конференсия табибон аз ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон ва Қирғизистон низ иштирок ва суханронӣ намуданд. Гуфта шуд, ки дар бархе аз кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон барои барқарор ва хубтар намудани биноии чашм гузоштани блӯраки сунъӣ линза имкон медиҳад, ки биноиши чашми бемор барқарор шавад. Гузоштани ҳамин гуна таҷҳизоти тиббӣ барои беҳтар шудани қувваи босирии инсон кӯмак мерасонад. Обмен последними достижениями. Ваши пациенты бывают и у нас, и наши здесь. С врачами у нас идет, конечно же, работа. Операции, лечебные, хирургические, лазерные манипуляции. Все наша работа идет на достижение успеха, чтобы эффективно мы лечили больных. ҳамзамон дигар иштирокдорон низ аз рӯи барномаи конференсияи илмӣ амалӣ сухан ронда таҷрибаҳои ба даст омадаро мубодила намуданд. қайд гардид, ки маркази микроҷарроҳии чашми вилояти сух хело макони мусоид барои муолиҷаи беморон аст. Бо рушди илму технология ва ба даст овардани малака ва маҳорати соҳавӣ баргузории конференсияи мазкур имкон дод, то минбаъд дар роҳи муолиҷаи беморони оризаи чашм дошта дар минтақа низ бомуваффақ анҷом ёбад. Для медиков это очень важное событие, потому что мы, как медики, всегда должны передавать опыт друг другу. И вот эта конференция, она очень благоприятно будет действовать на весь микроклимат, на сотрудничество между нашими странами. дар навбати худ табибони маркази микроҷарроҳии чашм иброз доштанд, ки ин ҳамоиш имкон фароҳам овард, ки онҳо низ аз фаъолияти касбии хеш ба меҳмонон маълумот диҳанд. ҳангоми ташрифи меҳмонон аён гардид, ки марказ барои муолиҷа ва ҷарроҳӣ бо таҷҳизоти зарурии соҳавӣ муҷаҳҳаз буда, табибони соҳавӣ дорои дониш ва таҷрибаи бой доранд. бояд гуфт, ки дар доираи таҷлили ҷашни байналмилалии Наврӯз дар маркази вилояти микроҷарроҳии чашм тантанаҳои идона баргузор гардида, меҳмонони конференсия дар он ташриф оварданд. бахусус омода намудани таоми миллии суманак онҳоро ба худ ҷалб намуд. мавриди зикри хос аст, ки бо ибтикор ва ташаббуси табиби варзида шодравон Фазлиддин Шарипов маркази мазкур дар вилоят арзи ҳастӣ намуд. минбаъд табибони зиёди бемориҳои чашм маҳз бо сарварии ин нафар ба камол расиданд. имрӯз бошад, онҳо дар сатҳи зарурӣ ба кор афтодагон хизмати сифат мерасонанд. ҳамоиши мазкур дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардида, маърӯзаҳои дар он пешниҳодшуда барои фаъолияти минбаъдии пизишкони бемориҳои чашм ҳамчун роҳнамо ва дастури методӣ истифода мегардад.